ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. имрӯз 6 январи соли 2024 1000 рубл 119 сомона 50 дирам. имрӯза навора бо диққат тамошо кунед. оиди мошино мешавад бачако. Toyota Corolla Verso, Mercedes Benz C-Class, S-Class дорем, Opel Vectra B додона, Opel Astra F C4 дона, Daewoo Matiz, Daewoo Nexi. хулоса беҳадди бад мошинои зур қабул кардем. тамошо кунед. дар ҳамин навор имкон боша агар ки хоҳем ки навораи моро зиёдтар тамошо кунед, навораи беҳтарин наҷат кунед, пешравии канала хоҳед, ҳамин лайкотонро бизанед, дар канал подписатсия кунед. шероинар подписатсия. ҳаррӯза навор оиди хонаҳо мошино дорем, хабардор мешен. бовар дорам ай канали ма ягон хона мошин меёбем шумо. барои реклама кардан рақамҳои 931 имо ватсап хона мошин замин квартира чизе боша рӯшен рекламаш мекунем. эълон аз сар мегирем, тамошо кунем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Opel Astra G бардор азиз. дар шаҳри бохтар 56000 сум меган, бо муомилаи сӯзам дорад. солаш 1998, газ бензин кор мекунад, состояниш тоза акай бачако. объём мотори 1.6, коробкаш механика. рақамҳои дастӣ ё ин ки ватсап имо занг зада маслиҳат кунед. агар аз номи канали Саудо ТВ гап занед, бо муомилаи сӯз хатон мекунад. мақсад скидка мекунад. объём мотори 1.6 простой, коробкаш механика, ходовой сӯзай, 4 баллон нав. мотор аз худ надорад, дута электропакет, краска родной, газ бензин кор мекунад. ҳуҷҷаташ то 06/2024 ҳастай. варианти алишӣ надорад. мега ки мо қарздор ҳастем, ба хотири қарздор буданмон ҳамин мошина маҷбур шудем бифурӯшем. занг зада бачако маслиҳат кунед, оиди мошин нархоша маъқул боша бигиренаш. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар ноҳияи Шаҳринав. солаш 1993. нархша меган соҳиби мошин 25000 меган, бо муомила дорад. гази бензин кор мекунад, сӯзи шӯриш. объём моториш 1.6 литр, коробкаш механика. рақамҳои телефонаш мондагӣ дар рӯи экрани шумо. 4 баллон 80%, нав, 4 чашкаш тоза без варид. хоб фақат як парок проблема дорад. нормали состоянии мошин худаш. моториш 100% проблема надорад. харидор аниқ занг занем, бо муомила мекунем. бардор азиз, оиди мошин бо маълумоташа рақами 94 бигирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. як дона Opel Astra F боз қабул кардем дар шаҳри Истаравшан. солша меган 1993. соҳиби мошинам хел қайд кардан. нархаш 35000 сомонӣ. рақамҳои имо ватсап метавонед занг зада бардор азиз, оиди мошин маълумоташа бигирен, маъқул боша бирем бихаренаш. мотораш 1.6, коробкаш механика. бензини газ кор мекунад. краска мокри асфалт, баллонош 80%, ходовой боша 90%. ҳуҷҷати 2 моҳа дорад ҳамин мошин. состоянии мошин соз, пусидагӣ задагӣ надорад. боз муомилаи хубам мекунем меган. савдо дар назди мошин. мошин алиш намешавад. мошин дар шаҳри Истаравшан. сум дар кора мефурӯшемша. беҳуда занг мо назанед. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши харидори ҳамин хеле мошинаро дорен, ҳамин рақамҳои 918 ватсаби имо занг занед, маслиҳат кунед. агар дар шумо хона, мошина, замина, квартира, техникаҳо боша, агар барои фурӯши реклама, рақамҳои имо ватсаби мо мондагием, метавонед роиш кунед. мо дар навори баъдан рекламаш мекунем. ай канали мо ҳаррӯза 70-80% хона, мошино савдо мешавад. роиш кунед, савдо карда метавем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Hyundai Porter 2 бардор азиз. дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. солаш 1997. мегем 110000 сум савдо мешавад. боз касоне ки харидори қисиқ ҳастен, ҳамин рақамҳои 502 занг занен, маслиҳат мекунем. мотор, коробка механика, дизел, краска сӯзшӯриш, краска сафед, баллоно 80%, ҳуҷҷато то июли 2024 ҳастай. ходовой 100%, состоянии мошин созай. занг занем, бо маслиҳат мекунем. муомила дора. савдо дар назди мошин. мошин дар ноҳияи Ёвон. Портер хароб маромат кунед. касоне ки хоҳиш карден, ҳамеша мо мақсад ёфтем, баҳри шумо пешниҳод кардем.
мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Daiwa Nexia дар шаҳри Бухтар айни ҳол қарор дорад. Солаш 1995 14950 сум нархаш бародар азиз. Яка мега ки дар ҳолати безеб қарор дорем, просто суммон дар корай. Ака нагуфтан кадом ҳолат. Муҷад ҳолати оилавия бачо газ бензин кор мекуна, коробкаш механика, рақамҳои телефон 933 занг занен маслиҳат мекунанд. Дарош сентр замок, балонош 80%, мотор нав, коробка нав, ҳуҷҷат надорад, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, дига ҳамаш сӯзай, краскаш тозаакай. Касоне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамун нафаро ҳамин рақамҳои 5058 5558 занг занед, бо муомилаи сӯзам ҳамроҳи шумо мекунам. агар навбарои мо шумода маъқул бошад, дар комментарияи Сауdo TV ба пеш рақами 5 бизанен. иншоалло ай ҳаматон рӯзи имшар бачаҳо. лайкотонам бизанед, навбара тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B бародар азиз. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солаш 1999 45000 сум меган, бо савдо мешавад. савдо дар назди мошин дар шаҳри Душанбе. солаш 99. рақамҳои WhatsApp ё ин ки дастида занг задан маслиҳат кунед бародар азиз. документи мошин 8 моҳа ҳастай, балонои мошин 60%, хадавои мошин 50%, мотораш 1.6 16 Экотек, коробкаш автоматика, газ бензин кор мекунад. Vectra бехаро марамат, рақамошонда занг занед маслиҳат кунед. 45000 сум меган, бо савдои хубам ҳамроҳи шумо мекунад бародар азиз. беҳуда зангшон зада нороҳатшон накунед. оиди мошин метавонем рақамҳои 780 занг задан маслиҳат кунед, беҳуда зангшон назанед бародар азиз. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. боз як дона Opel Vectra B краскаи сирх ёфтем бачако. айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нархша меган 30000 сомонӣ. гази бензин кор мекуна, коробкаш механика, объем мотор 1.6 литр механика, гази бензин, хадавои нав кардагем, ҳамаш 100%, гази бензин кор мекуна, бензина мерези, газа мерези, ҳай карда мегарди. тамом. срочно бояд личения гирем меган, мефурӯшем ба хотири бемор буданмон. якчанд моҳай дар болои ҷойгаҳи хоб хуб ҳастем гуфтан. барои ҳамун суммон дар кор мефурӯшем. 30000 сомонӣ бо муомилаи сӯзам дорам. харидори аниқ бошед, ҳамин рақамҳои 918 занг занед маслиҳат кунед бародар азиз. беҳуда занг зада нороҳат накунед гуфтам. агар шумо ҳам хоҳед хеле хона, мошину, замину, квартира дошта бошед, дар канал подписатсия кунед. бовар дорам ай канали магон хона, мошини арзон меоем бародар азиз. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 бародар азиз. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ қарор дорад. солаш 2007. нархша мега 20000 сомон, бо савдои хубам мекунем. гази бензин сӯзишворӣ, объем мотори 1.7, коробкаш механика. касоне ки харидори қизиқ ҳастен, метавонед ҳамин рақамҳошон мондагиай 938 занг задан маслиҳат кунед. мошинча зурай 100%, рулаш гидравлика, хадавои 100%, мотор 100%. хулоса мошинча соза. барои ҳай кардани хидомон ҳамин мошина тайёр кардагем, суммон дар кора мефурӯшем мегам. рости бачако, дар комментария бисёро менависанд ки ака реклама чанд сумай, рекламаро чӣ хеле мекунен. хулоса чизе ки мақсад, чӣ маслиҳате дорен, чӣ саволе дорен, дар WhatsApp имои мо нависем бачаҳо, шумо да мо ҷавоб метем. худо хоҳад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz S-Class бародар азиз. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. солаш 2002. краска тоза, кузов тоза. нархша мегам 50000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳои 974 ёки 556 WhatsApp. занг занед маслиҳат кунед бародар азиз. бо арзон ҳам мешава. бензини холӣ, коробкаш автоматика. объем мотораш 5 литр. хадавои 98%, мотораш 100%. маълумоти бештар рақамоша мондем, занг задан маслиҳат кунед. беҳуда зангмон назанед гуфтам.
краска тозакай қонуни қоидааш қати мошинча дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. Мерседес харо ҳаминҷа бошин, агар ҳамин рақамода занг занед маслиҳат кунем барем бихаремш. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz биродири азиз дар ноҳияи Файзобод айни ҳол қарор дорад. 20500 сомон нарх, солаш 1998, бензини холӣ, мотори 1.1, коробкаш механика. рақамҳои телефона дар рӯи экрантон мондем, занг занен. Matiz 1 мотор нав кардагием, документош солонашам нав кардагиан, ҳози 1 моҳ нашидаи оли документ карданда. Аккумулятор нав, балоно 80-90%, кузов тоза, салон тоза ҳак, хулоса мошин 200%. хай харидори конкрет мебошӣ, биё мега бибин, тафтиш кун мошина, қати усто биё биги бира. алиш мешава. вариантора боша мебинем, пешниҳод кунем шумо. мода маъқул боша, агар мақсад алиш мекунем. ягон амди опело ам боша, агар меган варианти алиши ам дора бардор азиз. занг зада худотон бо маслиҳат кунем. 11 мошини фурӯшӣ бардор азиз. Toyota Corolla Verso дар шаҳри Хуҷанд, нархша 82000 сум меган, солаш 2007, сӯзишвориш дизел, моториш DVD, коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо бардор азиз. мошин вагон як дастгаштагӣ, харидори аниқ занг занен, бо муомила мекунем. обогрев сидене, монитор задни Android. хоб ягон кораш нестай мошинчара, краска тоза, даруни мошин тозакай, моториш DVD, зури бадай, касе ки мехара пушаймон намешавад. 82000 сум меган, бо муомилаи созам дора бардор азиз. харидори қызиқ бошен, ҳамин рақамҳошонда занг занен, беҳуда зангшон назанем бардор азиз. маълумотҳои пиррара оиди ҳамин мошин метавонед занг зада пирсен, мо чӣ хеле ки маълумот роӣ кардан ҳамуша шумода хондем бардор азиз. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-Class дар шаҳри Бохтар қарор дорад, солаш 1993, 42000 сум нарх. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо, сӯзишвориш бензин ва газ. объём моториш DVD литр, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ боша 42000 мегем, бо ягон сум муомила мекунем. краскаш тозаакай, 4 балон 70-80%. дискошам бад нестай, краскашам бад нест, тозаҳаки хушрӯ, сади накунен мерседесай. беҳуда занг назанен, касоне ки харидори аниқ боша муомилаи созам мекунем. дар шаҳри Бухтар, солаш 1993 бардор азиз. агар навораи мо шумода маъқул боша, агар хоҳем ки ҳамин канали мода шумо ягон саҳми худтона гузорен, наворда лайк бизанед, дар канал подписатсия кунен, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар шаҳри Душанбе бардор азиз. нархша мега 42000 сум мегем, бо муомилаи созам мекунем ҳамроҳи шумо. солаш 1996, краска тозаакай. мошин беҳуда гаштагӣ нест, мақсад ки корбори вазмина кардагӣ нестай. срочна фурӯшӣ, коробкаш механика, бензини газ кор мекуна. рақамҳои WhatsApp 24 соат занг занед, аз номи канали Савдо ТВ гап занем, бо арзонтон мекунанд. қонуну қоидааш қади кардагиам мошина 42 та мегам, бо муомила дора мегам. дар беҳтарин ҳолат, балонош 50%, хадавои беҳтарин. варианти алишира пешниҳод накунем, чунки варианти алиши надорад. срочна сум дар курай, бо нархи 42000 сомонӣ. занг зада маслиҳат кунем. дӯстони азиз, рости шумо чӣ хеле ки хостен, аз куҷои Тоҷикистон кадом намуди мошинҳоро хостен, мо ҳаракат кардем ҳамоноша арзонтароша, состоянияи созша пешниҳод кунем барои шумо. инҷа навор ба охир мерасам. хоҳишаи ҳамаи шумо, навор маъқул бошад, дар комментария Савдо ТВ ба пеш ҳамин я лайк бепла бизанед, навор паҳн мешавад. агар дар шумо хона мошину замино бошад, дар рақамҳои имо WhatsApp рӯиш 931 мо рекламаш мекунем. хай то навори баъд набардем.